ривояте аст ки миёни саҳобагони расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам марде буд бо номи Абу Муаллақ. ӯ бо тиҷорат машғул буд. вай молҳои худ ва дигар шахсонро савдо карда аз як мамлакат ба дигар мамлакат мегашт. абу Муаллақ бисёр шахси худотарс ва худошинос буд. рӯзе дар сафар роҳзане наздаш баромада гуфт: ҳамаи дороиятро барои ман медиҳӣ ва ман туро хоҳам кушт. абу Муаллақ гуфт: барои чӣ ту хуни маро мерезӣ? тамоми дороиямро бигир ва маро озод кун. дороии ту аллакай аз они ман аст. ман ҷони туро мехоҳам. ин тавр бошад, каме муҳлат бидеҳ, то ман 4 ракат намоз гузорам. бихон, гуфт роҳзан. ӯ таҳорат намуда намозашро шурӯъ кард. дар ракати охирон дар саҷда ба Аллоҳ муноҷот карда гуфт: ё Аллоҳ, эй зоте ки тамоми олам аз они туст, оне ки ҳар кори хостаашро мекунӣ, маро аз дасти ин роҳзан наҷот бидеҳ. маро аз дасти ин роҳзан наҷот бидеҳ. маро аз дасти ин роҳзан наҷот бидеҳ. ҷумлаи охиринро дафъаи севум хонда буд ки дар куҷои як марди аспсавор дар дасташ найза пайдо шуд. ӯ бо найзааш роҳзанро зада кушт ва назди саҳоба рафту гуфт: бихез. саҳоба дар ҳайрат монда буд ва аз ӯ пурсид: ту кистӣ? аллоҳ имрӯз бо дасти ту маро наҷот дод. савора гуфт: ман фариштаи осмони 4 ҳастам. вақте ту бори аввал ба худо дуо кардӣ, ман шунидам ки дарвозаҳои ҷаннат чӣ гуна ба ғурос даромаданд. вақте ки бори дуввум дуо кардӣ, шунидам ки аҳли осмон ба ғулғула даромаданд. вақте ки бори севум дуо кардӣ, ба ман гуфтанд: дуои мусалмони зулмдида. ман ба Аллоҳ гуфтам: куштани ҳамин шахсро ба ман вогузор ва худо ба ман рухсат бидод. ҳофиз ибни ҳаҷр мегӯяд ки ин роҳзан кофир буд ва худо медонист ки чунин мешавад.